суми техпаспорти ин хона аллакай супоридагӣ аст, яъне одаме ки ин хонаро харидорӣ мекунад ба номаш якбора техпаспорт тайёр карда мешавад. Марҳамат дӯстони азиз, духонагаи фурӯши 61 квадрат дар 9-ум ошёнаи бинои Новостройка. Хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. Суроғаи хонаро нишон медиҳем. Хона дар Ленингради ноҳияи Рудакӣ ҷойгир мебошад. Аз ин тараф гардиши фабрика роҳ ба сӯи моси 46 микрорайон, инҷо худи гардиши Ленинград ва аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рудакӣ. Хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёре баъд гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз. Даромадгоҳи хона дар инҷо ду дари ҳуҷраи истиқоматӣ ва ду дари дигар ҳамому ҳоҷатхона. Ду хонага мебошад бо масоҳати умумии 61 метри квадратӣ дар 9-ум ошёнаи бинои Новостройка. Худи бино аз 11 ошёна иборат мебошад. Дӯстони азиз, бино дар назди роҳи калон ҷойгир аст. Трезоҳои хонаам тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад. Минтақаи хуб аст, чунки дар назди бино ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад, аз ҷумла мактаб, масҷид, садик, бозорча ва ғайра. Бо транспортам умуман мушкилӣ нест. Нархи хона бошад 519 000 сомонӣ. Боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. Дӯстони азиз, лайкро фаромӯш накунед ва дар комментария фикрҳои худатонро оиди ин хона ҳатман нависед. Меарзад ё не? Ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. Агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. Рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. Дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. Дом TJ, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. То боздид.